Атак Тоҷикистон 5 заводи тилло дорад, 13 та гезҳои хурду калон дорад. Мардумаш бесивет аст. баъзе милисае ки хона дози свет надорӣ. имрӯз ид дорӣ ки хона да свет надорӣ. хона да свет надорӣ, хонаи раис да свет ай. раиси ноҳия да свет ай хонаш да, раиси намедонам унам одамо баҳай хони тида нест. милисияи прастои намедонам ППС асти, радавой состав мегум. аксар радавой состав мегум. хона да свет надорӣ. барои ки хизмат кардасти ту? барои император, барои бой шудани император, барои бой шудани феодал, барои ба сари қудрат омадани феодал тура бо ғулом кардам, ту ҳамахе боши фарзанди ту бадтар мешадаи. ман тура мегӯм аксар кормандои милитсияе ки дар шаҳру ноёе ки хонаш айни ҳол свет надорад. айни ҳол данни време неми ҳозир свет надорад. ман медонам аксариятшда хони пулдор да свет ай, хони раис да свет ай. ту раиса ахранат мекунӣ, ту ҷоната нами ҷаббор да меспорӣ, танаи ӯро ахранат мекунӣ. ту танаи анаму пулфеодала ахранат мекунӣ, ту свет надорӣ. печкати ҳамун алов кумур хати алов кардасти, ӯ печка ҳама хушрӯ зиндагӣ дораду. таната риск мекунӣ, танат қати ӯро ахранат мекунӣ. любой проблеме меша ту мери якум ярокта мегирӣ медавӣ, якум ярокта мегирӣ ту медавӣ. ӯ хушрӯ зиндагӣ мекунад. барои чӣ? ин давлатҳои хе не, ин давлатҳо то 8-10-15 ҳазор доллара мегирад, 15 ҳазор еврои маош мегирад корманди милисияш. ман шуморо мегӯм бовар кунем. баъд ӯ взятка нам ва ӯ хизмат мекунад. ӯ танҳо якта чиз ресурсша ҳимоя мекунад. ресурси давлатша ҳимоя мекунад. агар якта роҳбар айко ҳамин чизша дузид ку, ҳамин хоке ҳамин намедонам арчаша дузид, арчаша буровард ку, ҳамин арчаҳо ҷангало дорад ку, ман записо дорум. анамо арчара агар фурӯша дигар медонӣ чӣ кор мекунад ҳамин роҳбари? ина мергоро ина ҳокими ҳамин шаҳр агар ҳамин корро кунад медонӣ чӣ кор мекунад? ана ӯ хоини миллат мешавад. ана ӯро хоини давлат эълон мекунад. фаҳмидӣ? на фарзандаш зинда мемонад, на намедонам ҳафт пушташ нест кара мепартони намиё. анамихи давлат сохтагиам. аммо да касе ки ҳақа мегӯд, касе ки шуморо ҳимоя мекунад, касе ки ба манфиати шумо гап мезанад, подстава мекунен, зиндон мекунен шумо. ҳамун дале, он ҳамун журналист, он ҳамун дига одамо, ҳар кадоме ки ҳаст бачаҳои Бадахшон чақае ки зиндон кардем. ҳамун одамо ба манфиати шумо гап назад, барои озодии шумо гап назад, барои маоши шумо гап назад. чӣ кор кардем шумо? чӣ фоида ба даст гирифтем? 30 сол киштем, кишт. чӣ ҳанӯз 4 та оҳан, зиёздичка, намедонам чӣ? намедонам 4 та медал, намедонам. ҳамун формата бин, як бор гуфтесам ки оина да бин, ҳамуна коргару деҳқон ту да додаги вақтш ба соли 1917 синфи коргару деҳқон партизан шуда ҷанг кард. ина мехе боё қати айни ҳол борин, анамун такрор шудестай. анамун система такрор шудестай дунёда. ҳамин синфи бою чара дизда бурдестай. ту хонат да свет надорӣ. инам коргари милисия ҳозир хонат да свет надорӣ. радавои состав аксар инам ППС, ма ай ППС саркарии кора хизмат дам ҳамахел. любой военный радавои состави армия, радавои состави амният аксариятат хонат да свет надорӣ. пеши раиси феодале ки ту ахранат кара ҷонта сипар мекунӣ, бой карӣ ку, хони ҳамуда свет ай мегзарӣ ку, чишмит қатихе нигоҳ мекунӣ. партизан шав, коркун худудон худованд донад. мадан нагӯ. просто партизан шав. инам и дадда ҳайку